агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 6 декабр хабар дод ки тафтиши пешакии парвандаи раиси кумитаи идораи замини ноҳияи ҷайҳун тоҷиддин сафарилизода ва зердасти ӯ ҷумахон сафаровро анҷом дода барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол кардааст. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт сафарилизода тоҷиддин дар асоси қарори раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон дар вазифаи раиси кумитаи идораи замини ноҳияи ҷайҳун фаъолият намуда ҷинояти қаллобиро бо истифода аз мақоми хизматӣ бо маслиҳати пешакӣ дар якҷоягӣ бо зертобияш Сафаров Ҷумахон бо расонидани зарари моддӣ содир намуданд. чунончи номбурдагон Шарванд Аро бо роҳи фиреб ба боварӣ кунондианд ки бар ивази маблағи 6800 сомонӣ метавонанд 1.0 гектар қитъаи замини хоҷагии деҳқонии фермериро аз заминҳои ҳудуди деҳаи мутааллиқи ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи ҷайҳун ба номи ӯ ҷудо ва ҳуҷҷатгузорӣ намоянд. сипас Сафарилизода ва Сафаров аз маблағи талабкарда 6100 сомониашро гирифта ба манфиати Шарванд ягон амали муайянро иҷро накарданд. Сафарализода Тоҷиддин ва Сафаров Ҷумахон бар асоси моддаи 247 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қаллобӣ айбдор мешавад ва онҳо бар асоси ин банди қонун ҷарима ва ё то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. вале таҷрибаи судӣ дар Тоҷикистон нишон медиҳад ки мансабдорон барои заминфурӯшӣ ба даст афтода дар аксари мавридҳо бо пардохти ҷарима аз ҷавобгарӣ халос мешаванд. агентии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон ҳафтаи гузашта аз анҷоми тафтиши парвандаи Саъдулло Асанзода раиси амакнун собиқи ҷамоати деҳоти Норини ноҳияи Ёвон хабар дода буд. маркази матбуотии агентии мубориза бо коррупсия гуфт ки раиси ҷамоати Норин аз шаҳрвандон бо ваъдаи ҷудо кардани қитъаи замин 26 000 сомонӣ талаб карда гирифтааст. фурӯши қитъаҳои замин барои сохтани хонаи истиқоматӣ ва ё иншооти тиҷоратӣ дар Тоҷикистон ба яке аз риштаҳои аз ҳама фасодзада табдил ёфтааст. додстонии кулли Тоҷикистон гуфт танҳо дар нимаи аввали соли 2021 мақомоти ҳифзи ҳуқуқ қариб 9000 гектари қитъаи замини ғайриқонунии тақсимшударо ба ҳолати аввалаш баргардониданд.